мардуми шаҳри Турсунзода чорабинии идона бахшида ба рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро бо ҳузури намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, корхонаву ташкилот, ҷамоату деҳот, донишҷӯёни коллеҷу литсейҳо ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ҷашн гирифтанд. Сокинони ин гӯшаи ватан нахуст аз даромадгоҳи шаҳр то назди майдони парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Турсунзода таҳти шиёри мо пайравони пешвои миллат роҳпаймоӣ намуданд. роҳпаймоии сокинони шаҳр бозгӯи он буд, ки зери рамзи муқаддаси миллӣ парчами давлатӣ сиёсати созандаву бунёдкоронамонро ба хотири баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардум дар ҷомеаи нав, ҷомеаи озоду демократӣ ва ҳуқуқбунёду дунявӣ пеш мебарем. таҳти ҳамин рукни муқаддаси миллӣ сатҳи таҷлили чорабиниҳои фарҳангиву сиёсӣ ва миллии мо сол то сол шукӯҳи дигар мегирад. таҷлили рӯзи парчам эҳтиром ба рӯҳи қаҳрамонони миллат, яъне ба онҳое мебошад, ки дар тӯли таърих барои ному нанг ва марзу буми халқи тоҷик ҷонисориҳо намуда забон, фарҳанг ва давлатдории ин миллати кӯҳанбунёдро то ба замони мо расонидаанд. баъдан дар ин ҷо чорабинии идона бахшида ба рӯзи парчами Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар меҳмонон зимни суханронӣ тамоми мардуми заҳматпешаи шаҳрро табрик намуда қайд карданд, ки ҳар як фарди бонангу номус ва ватандӯсту ватанпарвари кишвар аз парчами миллии худ ифтихор намуда эҳтироми онро ҳамчун рамзи давлату давлатдорӣ, озодиву истиқлоли ватан ва ҳамчун сарвати гаронбаҳои умумимиллӣ ба ҷо оварда қадру манзалат ва нақшу эътибори онро ба наслҳои имрӯзу оянда талқин намояд.